بچه ها چی گفتن یا خیلی خدا خواهد نصیب به نزدیکی تاجیکستان میام. کسی هم ویدیو را میبینه نامرو تلفن بچه ها همین ویدیوهایی که نو پرفتگی میبور تکشه بینین номеро телефон ҳастаи ватсап да мақсад номерои ватсапам мода бародаро маслаи трансформаторни дар курай барои заправкои радиатор ана касе мақсад дошта боша метавона бародаро муроҷиат куна мақсад модам хеле равған дар курай чӯ дастгирӣ кунем касе дошта боша мехарем бепул не мақсад дастгирӣ кунем хеле чиз гуфтестем на касе чӣ када боша дошта боша ё суроғ кунда метавона мехарем яке арзонтар шумо мегиред бо дамо қиматтарак мефурӯшед яке дошта боша марҳамат метавонед главни дар номеро крепит кардагиай метавонед занг занед гайс пас биёем ки мардумро як хизмат кунем равған резем чунки чтобы ям бе зимистонда бе чӣ набоша як сабаб мошоем зимистонда роҳат кунам омадем чанд кашид эфир на видео мекунем дар европа ки омадем вақтам намеёбем хушам наметиҳад зиб меши сусу на видео кадан завқ метиҳад на як вобщем ба ҳамин чизо нарасидем баъд касе хона дошта боша фурӯшӣ метавонад муроҷиат кунад бепул реклама мекунем мақсади ройгон канал дорем 100 000 подписчик дора иншоалло ба ҳамин канал хонаҳои шуморо иншоалло фурӯхта метиҳем мо мемонем занг мезанем шумо дафъе занг задан мисол хубтар занг назадан хеле просто сами аудиторияда тавлиш мекунем меша иншоалло так что бачаҳо эфире чӣ накунем диккат кунем нависем ку чӣ гап хабар привет ишканисте вақтуда тишина ҳеҷ салому алейкум бачаҳо нависем бачаҳо нависем
Хай, هیچ نیست شده ефірdə. Xay, nə buraya? Amma masası şurada.